voice Dazzle майли ман хатое кардам даст шавад дигар духтар хиёли бахта надида шавад ҷигар сухта қиссаи ғариб духтари ошиқ мара ором намон муҳаммад маҷбур шинавист дазл қиссара хон ки ичи қисматай духтари бечора толда дуруни ғамаи ғариба ёвора ты чӣ хели марди фарзанда қабул накарди я духтара ҳомила дига духтара зан карди оҳи дили ӯ мегирад рӯзе мераси ба қадри чанд солаяй ты кӯдак намеша ҳамияй сабабаш духтари бечора рӯзи таваллуди фарзанд таки танҳо буд касе накардиш ёрдам баъди ҳами қазоби кашидаш нашид пишаймон то фарзанди ягонаю бепадар нашава калон духтарак розӣ буд ҳатто зани дуюм шава то ба ватан баргарда таҳнаи мардум нашава духтарак хотири нангу номус шида ғариб ки доғи датан будаш пок шава ба одамгарӣ ман гунаҳгорум дар назди яздони пок кӯдак 4 солаш уже падаргу як шид қуввати дили модар ба модар савол тияк шид кӯдак ба очаш мегуфт очаатам куҷода чӣ ба пеши мо намеаёл яму ғарибидай модар ноилоҷо мегуфт гарчанде ғарибидан чӣ хел ҷавоб мегуфт падарат намехоҳад дидан тыра ӯ қабул накардай ба фарзанди ғаму дарди дунёира дар дилим кардай бандиҳо ман гунаҳгорум дар назди яздони пок агар ту намешидӣ ман хидмат зинда дар хок гур мекардим то и шармандагӣ халос шавам не ки хотири хушбахти ҷигарбанду медавам то вақте ҳастам намемонам ки касе кандани мӯи сари дӯсту бестада почад хасе халона фарзанди ма будай ҳароми ки даи дунё бегуноҳай намекуна хатоӣ хатое кардам дал шавада дига духта ки ёли бахта надида шава ҷигар сухта ишқ нагент хотири ишқ ба роҳ нарен ишқи пок дигар нест беобрӯ мешен бачаи дӯст будора даст дароз намекуна дар номуси духта фикри оянда мекуна ман ишқ гуфта бахшидам да ӯ тани назма не ки ӯ чӣ кор карда ҳаёти маро кард ма ҳар рӯз қатъин буду ҳаром гӯё нағзу медид хачаи ма дур мегирифт вақте ҳомилаям фаҳмид намедид ӯ хотири ашкои мара мехост кӯдаки да баднам бударай танам гира не ки ман нахостам гуноҳи и кӯдак чияй ки хармаи кӯдак гирам ҳамиам одамгария чизе шава марозиумон беобрӯ бишам як бор гуноҳ кардам дуюм бор гунаҳгор нашам дар назди аллоҳ мегзара рӯзои қиниям кори хуб кунӣ ё бадкори бандаш ғайбат кунияй и дунё барои азобай бояд сабр кунем рӯзои хуб ё бада бояд ай тақдирмон бинем бояд тоқат кунем охир дунё ба умедай поёни шаби сиёҳ осмони сафедай ҳами хел рӯзо мегузашт кӯдак 4 сола шиде ки бечора кӯдак дар 4 сол рӯи падар надидар пушти дард болои сухта намакоб кӯдаки 4 сола дилиш касал бо ғам азоб дили духтарак хун гашт не ки ай тақдир медид ирам хушбахшидан мехост не ки намешид